баҳри солимии аҳолӣ ва саривақт аз ташхису табобат гузаштани сокинон дар беморхонаи ноҳиявии рақами 4-уми ҷамоати унҷи ноҳиб Бобуҷон Ғафуров корвони саломатӣ ташкил гардид. Барои аз ташхису таҳлил ва муоина гузаштан сокинони зиёде ҷамъ омада аз монеи табибон гузаштанд. тамоми таҷҳизотҳои муосири тиббие ки барои ташхис ва таҳлил пешбинӣ карда шудааст, дар дохили 2 адад нақлоти махсуси сайёр ҷой дода шуда буд ки табибон сокинонро аз муоина гузаронинданд. иттилоъ дода шуд ки ҳамаи ташхису муоина ва маслиҳат дар ин рӯз барои сокинон ройгон ба роҳ монда шудааст. имрӯз дар маркази саломатии деҳоти унҷи корвони саломатӣ гузаронда шуда истодааст ки дар инҷо бисёр намуди ташхисҳо, муоинаҳо ройгон мебошад. аз он ҷумла рентген, узи, экг ба таври ройгон таҳлилҳо низ ба таври ройгон гузаронда истоданд ва чӣ хел ки мо дида истодем бисёр мардум ҷамъ омаданд, зеро пешакӣ ба онҳо хабар дода шуда буд ки имрӯз корвони саломатӣ мегузарад ва ҳар нафаре ки метавонанд омада аз ҳамин гузаранд ба онҳо пешакӣ хабар дода шуда буд ва чӣ хел ки мо имрӯз дида истодем бисёре аз нафарон омада аз ташхисҳо гузашта истоданд. ин яке аз роҳҳои пешгирии беморӣ мебошад ки зеро дар инҷо бемориҳои чашм, бемориҳои гӯшро ҳам дида истоданд. бояд гуфт ки ташкил гардидани корвони саломатӣ дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода роҳандозӣ карда шудааст. тибқи иттилои масъулин минбаъд низ дар ҳамаи деҳаҳои шаҳру навоҳии вилоят баргузории чунин маъракаи солимгардонӣ яъне корвони саломатӣ дар назар дошта шудааст. табибони соҳибтаҷриба дар ин рӯз бо истифода аз шароити мусоид ва таҷҳизоти муосири тиббӣ сокинонро аз ташхис гузаронда оиди беморӣ ва роҳҳои пешгирии он машварати ройгон доданд. сокинон низ аз чунин иқдом изҳори хушнудӣ намуда миннатдории худро барои ташкилкунандагон иброз намуданд. гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов баробар номаи иттилоъоти имрӯз.